мегӯянд аз хубиву нохубӣ бояд хуш истиқбол кард. ба оянда назари нек доштан лозим. тайёр бояд буд. тайёр будан ба ҳама он чӣ ки ба суроғат меояд. муваффақият ин тайёр будан аст. дуруд дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ қадри телевизиони Сафина. ҳамакнун мо низ тайёрем ки боз ҳам шуморо бо пешниҳоди барномаи ҷаҳонзеб як нафар ҷавони фаъоли кишварамонро ошно бикунем. айниҳол дар меҳмони мо ҳузур дорад як нафар варзишгари муваффақи кишварамон ки тавассути ҳунару маҳорати худ Тоҷикистонро чандин маротиб берун аз кишвар муаррифкар шудааст. чун ҳар вақти дигар дар бораи муваффақият, дар бораи муаррифии ватан ва дастовардҳо ҳарф мезанем, он ҳам бо варзишгари ҷавон Сорбон Латифов. хуш омадед Сорбон ба барномаи ҷаҳонзеб. саломат бошед. зинда бошед. қабл аз оғози суҳбат бароятон изҳори миннатдорӣ мекунам, зеро аз Кӯлобшаҳр даъвати моро пазируфта омадед. саломат бошед. ман ҳам миннатдории худамро ба телевизиони Сафина мерасонам ки маро ба барномаи ҷаҳонзеб даъват кардед. миннатдории худамро баён мекунам. саломат бошед. хуб Сорбон, дар оғоз гуфтем ки дар бораи масалан дастовардҳои шумо бояд ҳарф бизанем, он ҳам дастовардҳое ки аз сатҳи ҷаҳонӣ ба даст овардед. хуб мешуд ки пеш аз ин каме дар бораи фаъолияти варзишии шумо ҳарф бизанем, яъне шумо худ қисса бикунед, чӣ гуна шурӯъ шуд, чӣ гуна масалан ба ин роҳ рафтед? соли 2008 буд ки қадами аввалини худамро ба ин риштаи гӯштини самбо гузоштам ва то ин ҷониб тамрин мекунам. дар якчанд мусобиқаҳои ҷумҳуриявию ноҳиявӣ иштирок кардам дар хурдсолиам ва ман аввалин бор соли 2013 чемпиони Тоҷикистон шудам ва роҳат ба бозиҳои Авроосиё гирифтам ки дар соли 2012 буд. ман дар шаҳри Алматаи ҷумҳурии Қазоқистон иштирок кардам. дар намуди гӯштини самбо сазовори ҷои сеюм шудам ва дар намуди гӯштини кураш бошад сазовори ҷои дуюм гаштам. яъне алон шумо дар бораи мусобиқаҳои хориҷиятон ҳарф мезанед? бале, ҳамун соле ки аввалин бор аз Тоҷикистон берун баромадам, Тоҷикистони азизро муаррифӣ кардам. ин яъне соли 2012. соли 2012. хуб, то соли 2012 дар кишварамон дар чӣ қадар мусобиқаҳо ширкат кардед? яъне мусобиқаҳое ки дар дохили кишварамон мешавад, фикр мекунам як таҷрибае мешавад ки шумо бояд касбаш бикунед ва пасон биравед дар мусобиқоти хориҷ аз кишвар иштирок бикунед. дар чӣ қадар масалан мусобиқоти дохили кишварамон иштирок кардед? масалан чанд маротиб унвони чемпиони Тоҷикистонро касб кардед? ин гуна унвонҳо доред? бале, ман аз соли 2008 тамрини худро сар кардам ва то соли 2012 як 4 сол аз байн гузашт. ман дар бисёр мусобиқаҳои шаҳри ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок кардам. дар мусобиқаҳо бурду бохт бо ман рӯбарӯ шуд, вале ман дилшикаста нашудам. тамрини худро зиёд кардам ва барои мусобиқаи Авроосиё роҳат гирифтан ман дар 3 марҳила иштирок кардам. шаҳри ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ буд ки ман дар ҳар се ин мусобиқот ғолиб баромадам ва чемпиони Тоҷикистон шудам ва роҳат ба мусобиқаи берун аз ҷумҳурӣ гирифтам. яъне ин таҷрибае ки мисол шумо аз мусобиқоти дохили кишвар гирифтед бароятон кӯмаке мешавад то дар оянда масалан дар мусобиқоти хориҷ аз кишвар иштирок кунеду масалан дар мусобиқоти бо нуфузи сатҳи ҷаҳонӣ парчамбардори миллат бигардед. бале, барои як мусобиқа берун аз ҷумҳурӣ иштирок кардан, Тоҷикистони азизро муаррифӣ кардан дар дохили Тоҷикистон бояд ки бо ҳамаи рақибони худат пирӯз гардӣ ва номри яки ҷумҳурӣ гардӣ ки берун аз ҷумҳурӣ давлати худро муаррифӣ кунӣ. хуб, гуфтед номери яки ҷумҳурӣ бигардӣ. шумо дар сину соли худ дар вазни худ метавон гуфт ки номери яки ҷумҳурӣ ҳастед? то ҳами соле ки ба дастаи калонсоло шомил шуданам, як 4-5 маротиба дар байни наврасон номри як шудам ва дар байни ҷавонон ва соли 2019 дар байни калонсоло номери яки ҷумҳурии Тоҷикистон гаштам ва дар мусобиқоти Осиё ва мусобиқоти ҷаҳонӣ Тоҷикистонро муаррифӣ кардам дар соли 2019. беҳтарин, оли аст. хуб, фаъолияти варзишиатонро чанд сол мешавад? тӯли 12 сол мешавад. 12 сол, яъне замоне ки хурд будед аллакай масалан ба толори варзиш мерафтед, машқу тамрин мекардед? бале, бале. хуб, ки шуморо раҳнамоӣ мекард? барои ин намуди варзишро бисёртар дар дили ман шавқу раҳбат бастан аст. бисёртар кӯмаки падарам буд ва кӯмаки бародаронам буданд ва модарам албатта.
ҳамаи аҳли оила ба ман дастгирӣ мекарданд ки ман ин нави варзишро ки интихоб кардам дар ин ҷода як муаррифгари давлат шаваму аз ин роҳи пешгирифтаи худам шод шавам. беҳтарин. фикр мекунам ин иқдоми хуб аст. Масалан вақте хонаводагӣ як нафар ё ки дар умум ҳама хонаводагӣ тарзи ҳаёти солимро интихоб мекунанд, ин хело ҳам сарфарозист. Сарфарозии як оила аст, сарфарозии як хонавода аст ки масалан тарзи ҳаёти солимро ба фарзандони худ талқин мекунанд. шодем ки масалан ин гуна оилаҳо ҳанӯз ҳам дар кишварамон вуҷуд доранд. Хуб Сорбон, агар дар бораи он ки масалан шумо дар давоми 12 сол фаъолияти варзишии худ 12 сола фаъолияти варзишии худ ҳарф бизанем, чӣ қадар мушкилиҳоро паси сар кардед? Шояд буданд ягон ҳолате ки шумо рӯҳафтода мешудед, шояд сабаб касе мешуд ё ки масалан муҳит мешуд ё ин ки ягон мусобиқае мешуд ки шумо намедонам фикр карда бошед ки дигар мусобиқа накунам, бояд даст бикашам, ба кори дигаре машғул бишавам. Ин гуна ҳолатҳо буд? бале, дар ҳаёти варзишӣ ман бисёртар аз тарафи ноадолатии судяҳо доварон мешаванд на танҳо дар ман, балки дар тамоми варзишгарон ин ҳолатҳо рух медиҳанд ки баъзе ҳолате мешавад ки аз ноадолатии судяҳо роҳ афтода мешавад, баъзе ҳолатҳое мешавад ки бо лад бардоштани ягон ҷоя поя дастад ягон ҷоя лад мебардорад ки тӯли 2 моҳ 3 моҳ 4 моҳ аз тамринҳо даст мекашӣ барои бо барқарор кардани саломатӣ. ин гуна ҳолатҳо бисёр шудагианд, вале ман дар як ҳолати афтадагиам падару модарам ҳарду ҳам бемор буданд. бисёр ҳолатҳои вазин рӯбарӯ шудам, аммо аз ин ҷода даст накашидам. роҳи пешгирифтаи худамро давом додам ва ба чунин муваффақиятҳои баланд ноил гаштам. беҳтарин, олӣ аст. хуб, дар баробари он ки мисол шумо ба варзиш машғул мешавед, ба гӯштини самбо, алон боз чӣ кор мекунед? Донишҷӯ ҳастед? Донишҷӯ ҳастам. Дар кадом донишгоҳ мехонед? дар донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб ба номи Абуабдол Рӯдакӣ дар факултаи тарбияи ҷисмонӣ ва омодагии дифои ҳарбӣ таҳсил мекунам дар курси 5. хуб, яъне имсол хатми донишгоҳ мекунед? бале. хуб, баъд аз он ки хатми донишгоҳ бикунед, чӣ нақшаҳо доред? Боз ҳам ҳамун варзишро интихоб мекунед? варзишро интихоб мекунам. яъне ман ҳаёти худамро дар ин соҳа бахшидам то вақте ки ҳастед варзишро интихоб мекунам, бо ҳамин роҳи варзиш меравам. яъне дар донишгоҳ таҳсил кардан дар риштаи масалан тарбияи ҷисмонӣ фикр мекунам исботи он аст ки шумо мехоҳед варзишро, гӯштини самборо ба таври касбӣ биомӯзед. бале. хуб Сорбон, фикр мекунам кофӣ аст дар бораи фаъолияти варзиши шумо ҳарф задан, суҳбат кардан. пеш аз он ки дар бораи мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ҳарф бизанем, як навор тамошо бикунед аз набарди шумо, пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. бинандагони азиз,
барномаи ҷаҳонзеб аст манзури шумо ва дар меҳмони мо ҳузур дорад як нафар варзишгари ҷавони кишварамон Сорбон Латифов. Хуб, Сорбон, дар бораи карьераи варзишиятон, яъне ҳарчанд зиёд суҳбат бикунем ҳам фикр мекунам боз ҳам ҳарфҳои ногуфта мемонад. Аммо дар бораи он ки чӣ гуна шумо шурӯъ кардед ба варзиш машғул шудан, яъне гӯштини самборо интихоб кардан ҳарф задем. Акнун мехостем дар ин қисмати барнома дар бораи дастовардҳоятон, дар бораи мусобиқаҳое ки берун аз кишвар иштирок кардед, он ҷо масалан Тоҷикистонро ҳамчун як нафар варзишгари ҷавон маърифгар шудед. Ва дар одам ҳаст ки гуфтед аввалин мусобиқаатон соли 2012 буд. Бояд муфассалтар дар бораи ана ҳамин мусобиқа ҳарф бизанем. Чӣ гуна роҳхат ёфтед, масалан дар куҷо буд, мусобиқа чӣ гуна мегузашт, умуман чӣ хотираҳо доред аз мусобиқаи аввалатон? Зеро фикр мекунам мусобиқаи аввал барои ҳар як варзишгар хотирмонтар аст. соли 2012 буд ки ман дар се марҳилаи мусобиқоти шаҳри ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон ғолиб баромадам ва аввалин маротиба роҳхат ба берун аз Тоҷикистон ва мусобиқаи бо нуфузи Авроосиё буд ки дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон буд. Дар он мусобиқа дар байни бисёр давлатҳои абалқудрат давлати мо ҳам Тоҷикистони азизи мо ҳам иштирок карданд ки мо дар он мусобиқа як 80 варзишгар будем. ба назарам як 80 варзишгар буд. Дар он мусобиқа дар гӯштини самбо дар вазни зери 46 килограмм баромад кардам. Бо ду рақиби шумо дар категорияи наврасон онҷо наврасон иштирок кардам ва сазовори ҷои сеюм гаштам. Бо рақиби руси худам қуввоозмоӣ карда бо вай пирӯз шудам, вале бо ноадолати доварон маро мағлуб донистанд ва ман дар он мусобиқа сазовори ҷои сеюм гаштам ва дар худи ҳамон мусобиқа дар гӯштини кураш, казак кураш мегӯянд, гӯштин гирифтам. Дар он мусобиқа ҳам то даври финалӣ роҳхат ёфтам ва боз дар даври финалӣ бо рақиби бо соҳибмулк аз давлати Қазоқистон шикаст хӯрдам ва сазовори ҷои дуюм гаштам. Аввалин боре ки аз Тоҷикистон берун рафтам, парчами азизамон ду маротиба аз пушти ман амихел як варзишгар баланд бардошта шуд ва ин як фахр аст. Як фахр аст. Гарчанде ки шумо ҷои масалан дуюм ва сеюмро ишғол кардед. ҷои якуму дуюму сеюм ин берун аз ҷумҳурӣ ҷои фахрӣ аст ки дар байни 50-100 давлати дунё мақсад мо рақобат карда боз то ҷоҳои фахриро муайян мекунанд. Ин як фахр аст барои мо варзишгарон ки боз якумин маротиба аз Тоҷикистон берун мебароӣ ва ба Тоҷикистон медал ворид месозӣ. Ба ҳамон хотир мо аз ин медали дуюму сеюмам рӯафтода нашудаму баръакс хурсанд шудам. Яъне розӣ будед? Розӣ будам. Гуфтед ки масалан ин ифтихор аст, ман ҳам шарик мешавам ба ин гуфтаи шумо, зеро миёни зиёда аз 50 давлат як наврас вақте ки дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳон, дар мусобиқоти бонуфузи як сайёра масалан агар бигӯем иштирок мекунаду соҳиби ҷой мегардад, ин ба ҳар кас муяссар ҳам намешавад. Ин албатта ки ифтихор аст, вале боз гуфтед ки масалан ноадолатии доварон ва ин боиси таассуф аст ки масалан ҳунару маҳорати варзиши як нафар варзишгари намедонам наврас ё ки ҷавонро қадр намекунанд. Дидаву дониста ба он ки он варзишгар лаёқаташро дорад, имконашро дорад, тавонои онро дорад ки ҷои аввалро бигирад, вале аз сабаби ноадолатӣ метавон бигӯянд ки мисол ҷои сеюм ё ки ҷой ҳам нагирад. Бале, бале. фикр мекунам ноадолатии доварон дар ҳама навъи варзиш дида мешавад, вале аз ин бояд роҳафтода нашуд. Зеро ҳар касе ки масалан фикр мекунад оянда ӯро хубиҳо интизор аст, албатта он хубиҳо фаро мерасад. Хуб, Сорбон, аз аввалин мусобиқаатон ҳарф задем, яъне он ҷо касб кардед шумо зинаи дуюм ва зинаи сеюмро. Пас он баъд аз он ки масалан шумо дар ин гуна мусобиқот боз саъй кардед, кӯшиш кардед ширкат бикунед, аз мусобиқаи аввал чӣ қадар муддат гузашт ки дар дигар мусобиқа, яъне мусобиқаи баъдиатон ширкат бикунед? баъд аз он мусобиқа ман ба Тоҷикистон омадему машқу тамрини худро зиёд кардем. Дар соли 2013-14 дар дохили Тоҷикистон гӯштин гирифтам. Баъде ки аз наврасон ба ҷавонон гузаштам, барои ман камтарак мушкилӣ
ایجاد کرده بود که من نو از بین نورسان در بین جوانان شامل شدم و مشق تمرین خود را زیاد کردم و در سال 2015 باز در جمهوری تاجیکستان نمره 1 شدم و غالب مسابقه جمهوریوی شدم و راحت به چمپیونات آسیا را گرفتم که همون سال 2015 در شهر اتیراوی دولت قزاقستان برگزار گردید. در آن مسابقه اشتراک کردیم. باز سزاوار جای سوم گشتم. در بین جوانان هم اشتراک کردم. باز سزاوار جای سوم گشتم. ولی باز رو افتاده نگشتم. باز آمدم خودم با خودم یک مقصد ماندم که من باید در چمپیونات های جهان اشتراک کنم. مسابقات آسیا نسبت به مسابقات جهانی مرتبهش پستر است. من در این مسابقه سزاوار جای سوم شدم و باز رو افتاده نشده. با خودم گفتم که من باید در جام های جهان اشتراک کنم و در چمپیونات جهان اشتراک کرده سزاوار مدال طلا گردم. و این حادثه رخ داد؟ ولی من مقصدم چمپیون جهان شدن به مثل استاد سید مومن رحیموف و خوشقدم خسرو و بهروز خواجه‌زاده است. من تا حال چمپیون جهان نشدم و من 3 مرتبه در چمپیونات جهان اشتراک کردم. خوشبختانه 3 مرتبه جایزه دار شدم و اما چمپیون نشدم. میخوام در این سال 2020 به مثل این 3 تن چمپیون جهانی کشور من هم چمپیون جهان گردم. امیدواریم زیرا برای مثلا این هدفتون رسیدن فکر میکنم شما اول اینکه هنر و مهارت استعداد ورزشی دارید و دوم که هدف استوار و فکر میکنم وقتی پیش خود هدف استوار میگذارید یک مقصد استوار میگذارید البته که به اون مقصد به اون هدف خواهد رسید و اطمینانم کامل است که این حادثه رخ میدهد و شما نیز در برابر دیگر چمپیون های سطح جهانی که در تاریخ ورزش نام آنها نوشته شده است در تاریخ ورزش سامبو نام شما هم نوشته می شود و شما الان جوانید فکر میکنم آینده درخشانی در پیش دارید. خوب از یک چند تن ورزشگران سامبوچیان گوشتنگیران معروف کشورمون یاد کردید. میخواستیم بدونیم که شما که جوانید در پیروی کدام آنها مثلا میخواهید به تمرین به مشق خود را فرا بگیرید. عموما میتوان گفت که از تاکتیک و اصول یک نفر سامبوچی معروف کشور یا که بیرون از کشور استفاده کرد تا رقیب رو مغلوب ساخت. بله ما بسیارتر به مشق‌های دست جمعانه در داخل تاجیکستان مشق تمرین میکنیم. برای یک مسابقه بیرون از جمهوری رفتن طول 10 روز 15 روز در داخل تاجیکستان عزیزمون با همین چمپیونان جهان خودمون که 2 تن هستند. اولینش شادروان استاد سید مومن رحیموف است که امروز در قید حیات نیستند و بهروز خواجه‌زاده و خوشقدم خسرو هستند که اینها از حساب سن و سالم از من کلان هستند. من تمام این نازکی‌های گوشتنی سامبو رو از این آدم‌ها چیزی که نمیفهمم چیزی که نمیدونم رفتم مراجعت میکنم از اینها با یگان چی به خودم میآموزم که این چمپیون جهان هستند. در یک تالار با آنها مشق میکنید یا که؟ بله در بسیار مسابقه ها با هر این ورزشگران ما سفر کردیم و در تالار هم با خواجه‌زاده بهروز و خوشقدم خسرو بسیار تمرین میکنیم. بسیار یک جایه هستیم. خب عادتا مشق و تمرینتون در کجا میگذارد؟ در دوشنبه یا که در کلاب؟ بسیارتر در شهر کلاب هستم چون که پدر و مادر من در آنجا زندگی میکنم. من بسیارتر در نزد آنها هستم و برای یک مسابقه که از بیرون از جمهوری می شود من طول 1 ماه یا که 2 ماه میایم در پایتخت عزیزمون در شهر دوشنبه با همین ورزشگران با لیاقت مشق تمرین خود را دوام میدهم و بیرون از تاجیکستان سفر. یعنی هم در دوشنبه مربی خود را دارید هم در کلاب. خب بیاید اطراف همون مربیانتون حرف بزنیم که هایند مثلا چگونه شما رو با این نوع ورزش فراگیر کردند؟ چگونه هوسمند میکنند شما رو؟ در شهر کلاب مربیان ما بسیار مربیان خوب داریم که استاد سفرف عمر هستند و خواجه امیران در گوشتنی سامبو بسیارتر نازکی‌های این نمود را با من میآموزند و در گوشتنی ملی گوشتنگیری در گوشتنی تاجیکی خودم باشد استاد سید خوجایف عبدالله هستند و استاد عبدالله حسن شایف خسرو. این بسیار با این مربیان در شهر کلاب تمرین خود را دوام میدهم و در شهر دوشنبه باشد زیر دست استاد ناصر بازارов هستیم که وی سرمربی تیم منتخب گوشتنی سامبوی جمهوری هستند
ва Садруддин Обидов ҳастам, ки бо ин мураббиён Ҳукуматов Хуршед, бо ин мураббиён дар шаҳри Душанбе тамрин мекунем. аз дигар мусобиқаҳотон ҳарф бизанем. Кай буд масалан мусобиқаҳое ки намедонам соли 2018 соли 2017 буд. Ман дар Кубоки ҷаҳон дар шаҳри Астана рафтам, иштирок кардам дар намуди гӯштини самбо ва самбои муҳорибавӣ. Ман дар ҳардуи ин намуд ба вохӯрии финалӣ баромадам. Боз дар вохӯрии финалӣ бохтам ва сазовори медали нуқраву дута Кубоки ҷаҳон гаштам. Ман аввалин бор соли 2017 дар Кубоки ҷаҳон иштирок кардам, якумин бор буд ва боз якумин бор буд ки ман дар самбои муҳорибавӣ иштирок кардам. Сазовори медали нуқра гаштаму баъд аз ин ман боз дар ҳамин соли 2017 дар мусобиқоти ҷаҳон ки ин аввалин маротиба буд, ман дар байни калонсоло дар чемпионати ҷаҳон ки ин орзуи аз хурдсолӣ орзу мекардам ки ман ҳадди ақал як маротиба иштирок кунам ки дар чемпионати ҷаҳон. Ман ҳамин соли 2017 дар байни 93 давлати дунё дар шаҳри Сочи Федератсияи Россия чемпионати ҷаҳон баргузор гардид ки ман аз намуди самбои муҳорибавӣ Тоҷикистонро муаррифӣ мекардам. Ман дар он мусобиқа бо се ҳарифи худам ғолиб баромадам ва бо рақиби руси худам мағлуб гаштам ва якумин маротиба сазовори ҷои сеюм дар чемпионати ҷаҳон гаштам ки ин барои ман як хурсандӣ буд ки ҳадду канор ҳам надошт. Баъд дар соли 2018 дар мусобиқаҳои дохили ҷумҳурии Тоҷикистон гӯштин гирифтам ва дар ҷоми Наврӯз гӯштин гирифтам. Дар гӯштини тоҷикӣ сазовори медали тилло гаштам ва соли 2018 ҳам дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Бухарести давлати Руминия баргузор гардид. Боз ман дар самбои муҳорибавӣ дар вазни 60 килограмм иштирок кардам. дар он мусобиқа ҳам дар чемпионати ҷаҳон бо 4 рақиби худам дар Бухарест ғолиб баромадам ва боз дар вохӯрии ниҳоӣ мағлуб гаштам, боз сазовори ҷои сеюм гаштам. вале рӯ афтода нашудам ки ин чемпионати ҷаҳон аст. Дар ин соҳае ки ман пеш гирифтам қулаи баландтаринаш чемпионати ҷаҳон мебошад. хуб Сорбон, аз суханони шумо ҳамин гуна хулоса баровардам ки масалан гӯштини самбо чанд нав доштааст ва шумо ҳар сол кӯшиш мекардед ки аз ҳар як навъаш баромад кунед вобаста ба имконият. Бале. яъне имкон аст ки масалан шумо дар ҳар як навъи масалан гӯштини самбо дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ иштирок бикунед. Бале, дар самбои муҳорибавӣ ва дар самбои варзишӣ дар ин ду намуд ман иштирок мекунам. Фақат як истеъдод дар кор, як лаёқати хуб, машқу тамринро зиёдтар кардан дар кор ки дар он мусобиқаҳо иштирок карда ва сазовори медал гардӣ. аммо масалан қонуну қоидаҳояш аз ҳамдигар фарқ мекунанд? Бале, самбои муҳорибавиш бо муш мезанӣ, бо сар мезанӣ, бо пой мезанӣ ва дар самбои варзишӣ танҳо гӯштин мегирӣ. гӯштин. хуб агар бигӯем ки масалан аз кадомаш дастовардҳои шумо зиёдтар аст, чӣ мегуфта бошед? Дастоварди баландам аз самбои муҳорибавӣ аст ки ман 3 сол фақат дар самбои муҳорибавӣ дар чемпионати ҷаҳон иштирок кардам. ва сазовори ҷои намунавӣ гаштед, 3 медали бринҷӣ гаштед ки ин ба ҳар каса муяссар нашуд. хуб аз миёни варзишгарон агар дар умум бигирем, варзишгарони навр аст ва умуман варзишгарони ҷавоне ки масалан ҳоло дар синну соли шумо ҳастанд ё ин ки аз шумо калонтар боз ҳаст ягон нафар варзишгар, ягон самбочие ки ин гуна дастовардҳо дошта бошад, яъне ки дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда бошад, масалан соҳиби зинаҳои ифтихорӣ гашта бошад? Бале, дар гӯштин самбои муҳорибавишро намедонам, то имрӯз нашнидаам, вале дар гӯштини самбо бошад ҳастанд ҷавонҳо ҳастанд, Ғаниев Ғаниҷон қаҳрамони ҷаҳон ҳастанд ва навҷавонон ҳастанд ки ҳамин ҷоизадор ҳастанд. Бузургмеҳр Исоев навакак ин як шогирди мо аст ки дар чемпионати ҷаҳон худи ҳамин соли 2019 баромад карданд, дар шаҳри Тошкент давлати Ӯзбекистон баргузор гардид. Дар 3 муҳорибаи худаш пирӯз баромада ва боз дар даври ниманиҳоӣ бо рақиби руси худаш мағлуб гашт ва сазовори ҷои сеюм дар чемпионати ҷаҳон гашт ки инам аз шаҳри Кулоб аст. Бисёр ҳастанд ҷавонҳо ки дар чемпионати ҷаҳон иштирок мекунанд ва байни калонсолонаш камтарак душвор, камтарак қиинтар аст.
یعنی شماره نفرانی که شماره ورزشگرانی که با نوع ورزشی سامبو رو آوردند خیلی زیاد است. بله بله. خوب سوربون بیاد الان یک نوار دیگر تماشا میکنیم پس اون با صحبتمون رو ادامه میدیم. بعد از چند لحظه برمیگردیم ما رو همراهی نمایید. سوربون الان نواره که دیدیم از یک چمپیونات سطح جهانی بود. درباره این فکر میکنم حرف نزدیم. بیاید درباره این حرف بزنیم چگونه بود، در کدام کشور بود؟ سال 2019 سال گذشته در چمپیونات جهان در شهر چانجوی دولت کره برگزار گردید که تاجیکستان رو 11 ورزشگر معرفی میکرد. در اون مسابقه در سامبوی محاربوی اشتراک کردم. با 3 رقیب خودم پیروز گشتم و در دوره نیمه نهایی برآمدن به فینال با رقیب ترکمنستانی خودم آزمایی کردم. با حساب خالها با ناعدالتی داوران 5-3 مغلوب گشتم و از ادامه مسابقات محروم گشتم و سزاوار جای سوم در چمپیونات جهانی سال 2019 گشتم. همون مسابقه که الان ما نوارش رو دیدیم. بله. این مسابقه آخرتون بود در سال 2019؟ بعد از چمپیونات جهان آمدن باز من ماه دکبر بود که من در کوبوک جهان باز در شهر استانه اشتراک کردم. در اون مسابقه هم پایم لعد برداشت. از حساب لعد برداشتنم من آزمایی خود را دیگر دوام دادن نتوانستم. در اون مسابقه هم سزاوار جای سوم گشتم. باز با یک مدال برنجی به وطن برگشتم. اخیرا مسابقه من بیرون از جمهوری ماه دکبر سال 2019 بود. خوب، چون الان در سال 2020 قرار داریم، از آغاز سال چی مثلا نقشه ها داشتید؟ عموما در یگان مسابقه خود اشتراک کردید؟ در این سال 2020 تا حال در یگان مسابقه اشتراک نکردم و تیاری خود را بسیارتر بر یک مسابقه با نفوذی که در شهر مسکو فدراسیون روسیه برگزار می‌گردد. روز 20-21 همین ماه مارس کوبوک جهان است که به نام اساسگذار گشتنی سامبو آناتولی خرلمپیف برگزار می‌گردد. تیاری خود را به آن مسابقه دیده ایستاده‌ایم. یعنی الان میتوان با باوری گفت که شما رویخط گرفتید؟ بله بله. رویخط ورزشگرانی که در اون مسابقه اشتراک میکنند در اون رویخط نامم هست. بهترین. فکر میکنم شما در این مسابقه پیروز میشوید، چون یک مسابقه سطح جهانی است. اطمینانم کامل است که این نوبت با نقشه های طرح ریزی شده با هدف های استوار میروید اشتراک میکنید و هم پرچم بردار ملت و دولت میگردید و شاید جای اول رو کسب میکنید. برایتون بردباری خود تمام میکنید. سلامت باشید. خوب، تشکر برایتون برای یک صحبت خوبتون سوربون. فکر میکنم درباره همه مسابقاتی که شما در آنها اشتراک کردید، چی در سطح جمهور چی بیرون از کشور حرف زدید. یگان مسابقه دیگر نمونده است که فراموش کرده باشیم؟ نه، در همه مسابقاتی که اشتراک کردیم نامبر کردیم، یادآوری کرد. و نقطه میگذاریم انجام صحبتمون روی آن که مثلا سوربون لطیفوف همچون یک ورزشگری جوان از آوان نورسی سعی و کوشش تلاش بران کرد که تاجیکستان رو با هنر و مهارت ورزشی خود از نوع ورزش کشتنی سامبو و چون گفتن دو نوع دارد، سامبوی محاربوی و سامبوی
گوشتگیری самбои одӣ ба фикрам. хуб иштирок карданд ва тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ маърифгар шуданд. ҷоизадори чемпиони ҷаҳон дар солҳои гуногун аз соли 2015 шурӯъ то ба соли 2019. Сорбон ҳоло ҷавон аст ва ояндаи дурахшоне дар пеш дорад. бароятон дар оянда музаффариятҳои беназиро орзу мекунем. саломат бошед. Сорбон Латифов ҷавони саодатманде диёр ки муддати 12 соли истиқлолияти кишвар ба варзиши гӯштгирӣ навъи самбо машғул аст, тамоми ҳушу зеҳну талошу кӯшишу заҳмату меҳнати худро баҳри комёбу комрону муваффақ гардидану парчамбардори ин миллату давлат гаштан равона кардааст. шумораи мусобиқоти иштирок кардаи Сорбон чӣ дар сатҳи ҷумҳур ва чӣ дар сатҳи байналмилал хеле зиёд аст. сабади медалҳои ӯро зиёда аз 27 медалҳои тиллову нуқрагину биринҷӣ пур мекунанд. ӯ ифтихор аз он мекунад ки натиҷаи ҳамаи талошу заҳматҳояш подоши хуб доданд. инро ҳамаи он мусобиқаҳое ки берун аз кишвар дар онҳо иштирок кардааст исбот мекунад. ҷоизадори чемпионати Осиё, чемпионати ҷаҳон ва ҷоми ҷаҳон гардидан барояш ифтихори басо бузург аст. Сорбон Латифов дар асл ҷонибдори он аст ки дар навбати аввал варзишгарон бояд фикри муаррифии ватанро кунанд. муҳим иштироку муаррифии як кишвари мутамаддину соҳиби истиқлол аст. мақоми якумро касб кардан аввалин дараҷа аст, вале касб кардани зинаҳои дуюм ва сеюм аз як мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ барои ҳар як варзишгар мояи ифтихор аст. аз мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ овардани ҳама гуна медал барои ҳар як варзишгар сарфарозист. хулас ин варзишгари қавииродаву бозуру бозу ки тамоми энерҷии худро баҳри муваффақ шудан дар намудҳои варзиши самбо, гӯштини миллӣ ва гӯштини кураш сарф кардааст. аз соли аввалӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардан ягона орзуаш ин буд ки кишвари худро, Тоҷикистони азизро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифгар бошад. пас бо ин гуна хислатҳову ин гуна амалҳо Сорбон Латифовро низ арзандаи шаҳрванди намунавӣ будану лоиқи пайравӣ кардан медонем ва барояш мегӯям ки Сорбон, ту бо ҳунару маҳорати варзишият ҷаҳонзеб ҳастӣ. хуб, анҷоми суҳбатамон аст, вале пеш аз анҷом як бахш дорем, як рубрикаи дигар дорем ки онҷо 5 саволи кӯчкона аст. шуморо лозим меояд ки ба онҳо кӯтоҳ ҷавоб бигӯед. бо ҳамин барномаамон ба анҷом мерасад. шумо тавониед ба ин саволҳо ҷавоб бигӯед? бале. саволи аввал ин гуна аст. бароятон кадом навъи хӯроки миллиямон бештар писанд аст? оши палов. оши палов. ба мисли дигар варзишгарон палавони сари дегар. хуб, саволи дуюм. зиёдтар тӯҳфа карданро дӯст медоред ва ё тӯҳфа гирифтанро? ҳардуяшро. хуб, агар дар бораи тӯҳфа кардан бигӯем, охирон бор ба кӣ тӯҳфа кардед? ахирон бор ба бибиам. хуб, саволи сеюм. барои тамошои мусобиқаи кадом навъи варзиш шаб хоб накарда будед? барои мусобиқаи муҳорибаҳои омехта буд ки Ҳабиб Нурмагомедов бой доштанд. барои он мусобиқа шаб хоб накарда. ба мисли дигар нафарон. хуб, саволи чорум. боре ҳам ба устодатон, мураббии варзишиятон дурӯғ гуфта будед? шояд гуфтаеда не? дурӯғи хеле рӯйрост дурӯғ нагуфтам. шояд баҳона кофта бошам. баҳона кофта. саволи панҷум. дар рӯйхати дӯстонатон дӯст доред? яъне дар рӯйхати дӯстонатон ягон нафар духтар ҳаст? бале. ҳаст? олӣ. ташаккур бароятон барои ҷавобҳои самимиятон ва дар умум барои он ки масалан аз Кулобшаҳр даъвати моро пазируфта омадеду дар барномаи ҷаҳонзеб иштирок кардед. саломат бошед. зинда бошед. бо шумо суҳбати хуше доштем. ман бовар кунед шод мешавам вақте ки бо як нафар ҷавони фаъоли кишварамон ки дастовардҳои сатҳи ҷаҳонӣ дорад ҳамсуҳбат мешавам ва фикр мекунам бо ин гуна нафарон бояд дар ҳаёт зиёд нишаст.
зеро аз муваффақияти онҳо, аз дастовардҳои онҳо ҳамсӯҳбат илҳом мегирад. Барои он ки шумо дар хориҷ аз кишвар тавонистед тоҷикистонро чандин бор маърифгар бишавед ва унвону дастовардҳои масалан чемпиони ҷаҳону чемпиони осиёву чемпиони ҷоми ҷаҳонро касб кардану масалан ба ин дастовардҳо ноил шудан ки ба ҳар кас муяссар ҳам намешавад, шумо инҳоро касб кардеду ба ин сабаб як маротибаи дигар агар бигӯем ки тоҷикистон тавассути ҳунару маҳорати шумо хориҷ аз кишвар маърифӣ шуд, ин хело ҳам ифтихори бузург аст барои шумо. Боз ҳам изҳори миннатдорӣ мекунем ва барои ана ҳамин хислатҳоятон телевизиони Сафина як иқдом гирифтааст ки ба кулли он нафароне ки Тоҷикистонро маърифгар мешаванд ба онҳо як ҳадияи кӯчак тақдим кунад. Ин ҳадияи кӯчак ҳам диплом аст ки аз номи барномаи Ҷаҳонзеб ба шумо тақдим карда мешавад. Муборакатон бошед. ташаккури зиёд барои як тӯҳфаи хело ҳам зебо ва як бори дигар миннатдории худамро ба телевизиони Сафина мерасонам ки маро дар ин барномаи хело ҳам зебо, барномаи Ҷаҳонзеб даъват намудед. Ман бисёр аз ин барнома хушҳол шудам ва бо як рӯҳияи баланд аз инҷо меравам. беҳтарин, ташаккури зиёд ба шумо низ. Хуб, тамошобинони азиз, нашри 73-ми барномаи Ҷаҳонзебро манзуратон гардонидем ва лозим ба зикри хос аст ки дар ин нашр ҳузур доштанд ҳамчун меҳмон ва суҳбат карданд бо мо атрофи дастовардҳои худ, атрофи маърифии ватан, варзишгари ҷавон Сорбон Латифов. Саломат бошед. ҳамин ҷо барномаамон ба анҷом мерасад. Бо шумо хайру хуш мекунем то ҳафтаи дигар. боқӣ хушу хубу саломат бошед ва аз шиёри барномаамон фаромӯшатон нашавад ки тоҷикон зеби ҷаҳонанд. хайр, хуш бошед.